то 30 апрел ҳастаи муҳлат метавонам омада боз Россия. Мо нагуфтаем ки диплом ё сертификатон метиҳанд. Салом тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. Информатсияи нав дар бораи теъдоди муҳоҷирони беҳуҷҷатро дар Федератсияи Русия шуморашона эълон кардан. Бо диққат гӯш кунед, лайк мондана фаромӯш накунед. Нафарҳое ки мехоҳен фаҳмиданд ки шуморам дар ҳамин рӯйхати беҳуҷҷатҳо номери WhatsApp мебирояд, бинависонед, проверка мекунад ва мега ки номи шумо дар ин рӯйхат ҳаст, штраф ё нарушение доред ё ин ки не. Федератсияи Русия теъдоди муҳоҷирони беҳуҷҷатро дар ин кишвар 670 000 ҳисоб кардааст. Дар ин бора муовини вазири корҳои дохилии Русия дар мусоҳиба бо нашрияи хабар дод. Ба қавли мансабдорони рус, беш аз нисфи ин афрод занону кӯдакон мебошанд. Ёдовар шуданд ки муҳоҷирони бесанад то 30 апрели имсол имкон доранд будубоши худро дар Федератсияи Русия қонунӣ бигардонанд. Дар ҳамин ҷа ҳозир баъзе нафарҳо ҳамин чиза нодуруст фаҳмидастанд. То 30 апрел ҳастаи муҳлат ва то 5 феврал. То 5 феврал муҳлат барои нафарҳое ки 120 000 рӯйхат буд. А то 30 апрел ана ҳамин рӯйхате ки 670 000 ворид шудагиай барои ин нафарҳо муҳлат додагианд ки мисол то моҳи апрела будубоши худтона қонунӣ бигардонед. яъне ҳар ҳуҷҷате ки барои шаҳрванди хориҷӣ дар Федератсияи Русия зарур мебошад, ӯ ҳуҷҷатҳоро тахт кунед ва қонунӣ бигардонед. инам ба монанди рӯйхати 120 000 мебошад. вақте ки то ҳамин муҳлата будубоши худтона қонунӣ нагардонед, агар баъдан метавонанд ки шуморо гирифта депортатсия кунанд. чӣ хеле ки муҳлат додагӣ буданд барои 120 000 одаме ки то 5 феврала муҳлат доданд ва гуфтанд ки қонунӣ кунед ҳамаи чизотона ки депорт мешен, и 670 000 ба монанди ҳамун мебошад. ба ҳамин хотир қонуна хуб риоя кунед ва документҳои худтона дуруст тахт кунед. акнун комментарияҳои шуморо мехонем ва ба саволҳо ҷавоб мегардонем. ягон нафари шумо дар границаи Қазоқистон рафтан дар кор бошад, ҳуҷҷатам надошта бошед, агар ҳамин одамое ки номерошон мебироянд дастгиритон мекунанд ва граница мегзаронанд. ҳусейн нависондай: салом брат, ман 45 рӯза отпуска мебиём. ҳамаи документҳом 100%анд. баъди 45 рӯза метавонам омада боз Россия. илтимос ҷавоб гардон. бале, вақте ки документҳои шумо 100% ҳастай, вероятности ба Россия дар омадани шумо зиёдтар мебошад. яъне қонуна нарушад кардагӣ набошед, ягон проблема надошта бошед, имконият ҳаст ки дароем боз. Сатторзода Раҷабалӣ нависондай: ассалому алайкум акаи Сорбон. ҳамин виза маҳкам бошад. роҳи кушодан вуҷуд дорад? ҷавоб медоден ака. пешакӣ раҳмат. агар ба назар дошта бошед ки бо роҳи пул запрета кушода кунед, не, вуҷуд надорад. ҳамун вақте ки дар Россия ин шуморо запрет мекунанд, муҳлатон метиҳанд ки аз Россия берун бароен, тибқи қонун шумо метавонед ки аз болои ҳамун ҳалномаи суде ки барои шумо биромадагиай боз даъво кунед ва факти далело бошад ки мисол ба ягон хатогӣ шумо қонуна нақз кардед ва шуморо мумкин ки адвокатон пуштибонӣ карда бутонад, кушода кардан мумкин аст. атак хеле роҳ нест ки ба пул кушодаш кунӣ ё ки ба ягон основанияи дигар. як нафари дигар нависонда: акаи Сорбон, барои ҳамун диплом сертификат номерош намебиромаданд, амура нависонед, набиромаданд. бародари азиз, мо нагуфтем ки диплом ё сертификатон метиҳанд, мо гуфтем ки касе ки мехоҳад дистансиони дарс бихонад, мисол ягон ҳуҷҷата соҳиб мешавад. мо ягон каса нагуфтем ки шуморо ҳамин одам диплом метиҳад ё ки ягон сертификатон метиҳад. Нуриддинов нависондай: салом акаи Сорбон, мара 7 моҳ пеш қапида сари суд бироварданд. 10 рӯз муҳлат доданд ки буро, ман набиромадам. 7 моҳ мешавад. ба ватан чихе баргардам ака. баргаштанат ягон мушкилӣ надорад. билет мехарӣ, мебироӣ ва дар ҳолати баромадан мисол бифаҳманд ки тира 7 моҳ пеш запрет навъез кардагианд ва ту баромадагӣ нестӣ, имконият ҳаст ки бо ҳамун муҳлате ки тира запрет кардагианд баландтараш кунанд, зиёдтар кунанд. як нафари дигар нависонда: ассалому алайкум акаи Сорбон, хизмати алтернативӣ ҳозир ҳаст ё ин ки не? бале, нафарҳое ки мехоҳед хизмати алтернативӣ кунед, бо пардохт кардани 57 000 сомон шумо хизмат мекунед. аҳмадзода нависондай: ассалому алайкум ака, дар Россия ЗАГС кардам омадем Тоҷикистон. дар иҷа турӣ нагирифтем, фарзанд дорем. акти никоҳа дар иҷа бекор кардан мешавад ё не? занам мега дар Тоҷикистон ман зиндагӣ намекунам. дар Россия суди Тоҷикистон ягон гап проблема мешавад ё ки не? агар оилам рава дар уҷа, бе ман суд муроҷиат кунад. гражданини Россияро дорам, маълумот медодем.
агар ки оилат рава ва шумо ҳар дутон дар як фикр бошен ки закси шуморо бекор кардан дар розӣ ҳастен, бале хутон ки наравен, агар мешава ки давернес равон кунед. ба номи ягон одами наздиктон ва дар ҳолати мурофиаи судӣ аз ба ҷои шумо метавонанд иштирок кунанд. Як нафари дигар нависонда: салом, патент аннулировать шуда бошад. Получат карда метавонем патент. Патент аннулировать шавад, то муддати 1 сола дигар шумо наметавонем патент бигиред. Айша Умар нависонда: ассалому алайкум, хона яъне Тоҷикистон равем, бояд 3 моҳ пас баргардем. Не, мигратсиони картаи работақатӣ муҳлат надорад барои баргаштанатон ба Федератсияи Русия. Як нафари дигар нависонда: ассалому алайкум брат, чӣ хеле визаи корӣ гирем? Южни Корея. Шуғли аҳолӣ мераи ҳамунҷо муроҷиат мекунӣ ва номнавис мекунанд, ҳамсуҳбат мешаванд қатид. Як нафари дигар нависонда: салом акаи Сорбон, даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ сар шид ё ин ки не? Не, ҳозир сар шидагӣ нестае бародар, аз 1 апрел сар мешавад. Тамошобинони азиз ва гиромиқадр, навори имрӯзаро ҷамъбаст мекунем. Зиндаву сарбаланд бошед. Худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.